Тамошобинони азиз, ҳозир меҳмонҳо аз Ӯзбекистон омадагӣ буданд ва ёки бозӣ кардем. Бозии мо анча зӯр шуд. Ҳозир бо давом медиҳам. Дур наравед, рафтем. Мана инҷо дутта ошномо, дутта бачаҳо шиштиянд. Ҳозир ино як шарт метиҳем, кани чӣ хел ва ё иҷро мекунам. Ассалому алайкум, бачаҳо. Шумо дурустме? Назми шумо? Номи шумо чӣ? Азимҷон. Ҷон, номи шумо? Сайфиддин. Сайфиддин, Азимҷон, гӯш кунедтон. Ин барномаи қандата зан дар Салом ТВ. Мо бозӣ гузарондосем. Ҳозир мо ҳозир ман шарт мегӯям. Агар шарта иҷро кунедтон, тӯҳфаи пулӣ метиҳам. Розими шумо? Як шартҳои мувофиқ кунед, номбар кунед. Ҳозир мегӯям, шумо розӣ? Хай, чӣ розӣ? Шумо чӣ? Агар ин розӣ бошад, мо ҳам розӣ ҳастем. Шуд, набошад, шумо хонава камтар машқ кира местидми? А, кам-кам машқ. Залба меридми, залово? А, залчи качақса, айси. Мерид, а? Шуд, набошад, ҳозир шумо 25 та анҷумане мекунед, ман шумо ба 10 сомон метиҳам. 25 та? Чанд дақиқа вақт? Хай, аку залба рафтаги, хонава машқ кардаги бача 25 та анҷумане ҳеч чи неде. Сали вай намешавад ми? Скидка намешавад? Скидка? Майлаш, 20 та кунед, ҳеҷ гап не. Ҳа, розӣ шав. Розими? Ай, чӣ кун? Ҳамин ҷои худаш бе. 20 та. 20 та 10 сомон метиҳам. Кани? Сар кардем, сар кардем, шаҳр надоред, ҳеҷ гап не. Ҳа, анҷумое кашид, фигураҳои одамо бена. Лекин нағз мекунед, он ту хорафта вай не, ҳамун қонунаш аку, рост фуромда, рост фуромда мекунед. Розими шумо? Агар ба нуго вай ша чӣ? Мисол бой дода монем. Бой дода монед, қандтона занед мегӯем, мебирем, тамом. Ҳа. Сар мекунем. Кани, ҳа. Манам шишта мегирам. Истед, истед, нағз монед даста. Кани, рафтем. Як, ду, се, саросим нашавед. Панҷ, шиш, ҳафт, метавонед, метавонед. Ҳа? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Анча бақват будан ино, ҳаққони тренировка кардаги будан. Чандта шуд? Хай, 25 та кун. 25 та шудаги бошад, аку ман шумо қандатона занед мегӯяму мебуравам. Чунки 20 та договор кардаги будем, шумо 25 та кардед. Договор 20 та буд, ва хай манам раҳмам омад. 25 25 та кардед, ман 20 та 10 сомон метиҳам гуфтам ку. Шумо 25 та кардед. Ҳеҷ чӣ, майлаш. Қизиқ кардам, Азимҷон, раҳмат шумо барои иштирокатон. Шумо бурд кардед, 10 сомон пул ани шумо. Тамошобинони азиз, Азимҷон 20 та не, 25 та анҷумане карданд ва 10 сомон пул бурд карданд. Мана, Азимҷон. Гап занед. Ин боздон вай ми ҳар рӯз мешавад, ҳар рӯз омда арҷон ки 10 сом, 10 сом кор кабро мешавад ми? Ҳозир 25 та кард ку. Ин дафъа 55 та кунед, сон 10 сом метиҳам. Ҳамун ба бо машқ карда тайёрӣ бинед. Ин вай ми урми чанқа боло бира. Аҳа, шумо як секин качок мешед.